инро ҳар як нафар метавонад. Шумо ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳам Фарзона духтари боақл аст, дурандеш аст ва ҳам шумо низ марди оқил ҳастед ки бо розигии якдигар, бо розигии тарафайн анамин мушкилотро якбора маҳкам кардед ва сари мушкилот намегардем. Фаридун, то ҷое ки ман медонам, давом дорад. Давом дорад? Бале. Чиаш давом дорад? То он даме ки мақсад Фарзона айни ҳол шавҳар дорад ку. Хуш. То он даме ки шавҳар надошт, мо хуб рафт омад, мақсад бо дар бораи кӯдакҳо ягон чиз мегуфтем. Озодона мақсад занг мезадем, суҳбат мекардем. Чанд вақте ки чанд муддатест ки Фарзона шавҳар дорад, ба ҳамин хотир мақсад мо дар нафси суҳбат намешавем. Таби шавҳари вайро хира кунем. Мақсад рафт омад ҳамаи суҳбата ҳамин сурат як тараф мондагем. Кае ки ба ман кӯдакҳо лозим бошад ё каме кӯдакҳо падар мегӯянд, ба ман холаш муроҷиат мекунад мақсад ё ки кай ба ман даркор шуд мерам ба холаш муроҷиат мекунад. Ту ин то як андоза дуруст аст, зеро ки ҳар як нафар ҳаёти шахсии худро дорад. Ва умуман саволи дигар пайдо мешавад. Фаридун, мо бениҳоят шод ҳастем ки Фарзона зиндагии шахсии худро ёфт, зиндагиаш хушбахтона гузашта истодааст, нафареро ёфт ки ба дилаш наздик аст. Ин бениҳоят хуб аст.